салом дӯстон, хонаи фурӯшии имрӯзамон дар кӯчаи айнӣ ҷойгир аст байни Садбарг ва гардиши Скорӣ. Аз ин тараф Садбарг, аз ин тараф бошад Сазидания ва гардиши Скориву рост чордомаи гардиши фурудгоҳ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, блоки байнангӣ. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар инҷо боғчаи кӯдакона, майдончаи варзишӣ ва худи бинои истиқоматӣ. Аз 16 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 16 ошона ҷойгир аст. Мана ҳамин подъезд мебошад, чипхати. Дар бино дута лифт аст, чипхатиан ҳамаш кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 79 метри квадратӣ мебошад. Ду хонага дар 16 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад дӯстони азиз. Бинои ширкати сохтмонии Сарманзил аст, яке аз беҳтарин ширкатҳои сохтмонии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад дӯстони азиз. Таъмири хонаам нав аст, тамошобинони гиромӣ. Нав 6 моҳ аст ки таъмир кардагианд. таъмири нав қимат ва босифат мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо роҳ рав дӯстони азиз, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ошхона дӯстони азиз, кухни гарнитур ҳаст, системаи вентилятсия ҳаст, витишка, мебело. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хонаам мехарем, медурӯину, зиндагӣ мекунем. Чизу чораашам дӯстони азиз, мебел, техника, қолин, пардаҳо ҳамашон нав мебошад. фишори обам баланд аст. Хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. бинед чӣ қадар хона таъмири зебо дорад. ва трезаҳояш қафои биноро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. тарафи дивори хона. минтақаи беҳтарин аст. кӯчаи айнӣ, ноҳияи Шоҳмансур, байни Садбарг ва гардиши Скорӣ. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷиди Шоҳмансур дар назди бино аст дӯстони азиз. бо транспортам мушкилӣ нест. хулас минтақаи беҳтарин мебошад, маркази шаҳр. боз як чизи дигарро хотир расон мекунем дӯстони гиромӣ. ҳамаи хона аз беғарзи якуму дуюм ҳуҷра тёпли пол дорад дӯстони азиз. мана бо тёпли пол хона таъмин аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хуб аст. ва ин ҳоҷатхонаву ҳаммом. нархи хона бошад дӯстони азиз $93500 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.